Созе хубиёт аҷа. Созе хубиёт. 4 моҳ ина хай омада буде. Ҳоз мо қарор дорем аэропорти Душанбеда. Аэропорти Кулобда қарор дорем. Ҳоз мо қарор дорем аэропорти Бохтарда. Ваъда дода будем, аэропорти Пулковада видео мекунем. Барои нарх наворо фаҳмидан ва барои вазъияти проверкара фаҳмидан хестем, бигем, ҳам аэропорти Пулково омадем, гуфтем, заодно видео мекунем. Дар аэропорти Домодедово қарор дорем, аэропорт Внуковада қарор дорем, аэропорти Жуковскийда қарор дорем, бо аэропорти Шереметьевода қарор дорем. Чи хеле ки тавсия дода ҳами одам, мо ба худо ҳами одам билет гирифтем ва шиноси ҳамиё мо ина омадем соқ саломат, бе документ ва положении выдворение да будем. Ба худо, бачаҳои выдворение, депортация, просроченный ҳо, ҳами акай Фаруха ҳамиҷа тавсия додагӣ, ҳами акай Абдулло, ай ҳамиҷа вай кинен, иншаалло, соқ саломат мегузарона. Ба сари гузаштем, ба сари баланд, ба худо, бе ягон проблема ба хона мерем, иншаалло. Ай ҳамин мошине ки фуромад, мегиранд, меёра, регистрация мегузарона, ай дим этаж провожать мекуна. Бародарои тоҷик, мана, мана, ҳама кор ҳамин, раҳмат ҳамида, ҳама каса боше. Мусофир ҳар куҷо афтад, ватанро дӯст медорад. Чу булбул дар қафас афтад, чаманро дӯст медорад. Тоҷикистон ба пеш! Мана мо ба сӯи Тоҷикистон сафар дорем. Накунӣ, ватан ватан. Дастрочно 9200 гуфтан. Акай Абдуллоро, акай Абдуллоро дидем, ҳамиҷа 7600 гирифтем. Ака, миграционка гум кардем, мешава равем тоҷики? Бале, вақте ҳамун таможняра гузаштанда баъзе одамое ҳастанд, ки ҳам паспорт қати мехезанд, мераванд, мегӯянд, гум кардагион, мезана, беорам, ҳамаш мебирояд. Муҳоҷир чӣ меги, акаҷон? Бачаҳои муҳоҷир ки ҷое бошен, сарбаланду ҳамаш вақт сарбаланду чӣ бошен, вақтшон хуш боша. Бачаи ганда нест, любое время зангш мезанем, бечора телефонро мебардорад, чӣ хизмат мекунем, дар дунё ҳам хизмат мешавад, аида хуб. Ҷа ягон каса пурсиде, ки қимат харида бошам? То 100 000-ам харидагиам. Бале, акаҷон. Ақа, лайка бизанед. Одамое ки билет гиранд, бовар кунанд ё ки не? 100% акара, 100% бовар кунед. Бачаҳои Конива Абдуллотоҷиро дастгирӣ мекунем, лайка мемонем. Бачаҳои Сарчашма, бачаҳои Шӯробод, ҳама ба пеш, фақат лайка бизашата қатӣ. Барои бачаҳои Воронеж мегӯм, ки бачаҳо, натарсетон, алҳамдулилло, ҳама тинҷ буда, ҳама тинҷа. Ҳамин одам мегузаронад, 100% мери, мебиёӣ. Худо нигаҳбон бошад. Гапҳои қабӣ назане, бародаро, бинависе гапи хуб, ҳичкара накуштааст. Хайр, раҳмат, ки бовар кардӣ, занг задӣ. Ба фикрам, худам деву бародарон бардошта, ки бовар карде, ҳамон хела миннатдорам, акаҷон. Бале, акаҷон, ай Кулоб яхида беҳтаринаи якам ай ғармай. Бале, боше ҳаматон. Видеои худмонро тамошо мекарди, ака? Ова, тамошо мекардам, ман бовар накардам, рост я худам фаҳмои омадам аэропорт. Ҳозир дар ҳақиқат не, ки ҳамин нархҳо ҳам хеле шидагӣ насамиде. Акаҷон, қимат шидагӣ. Ассалому алайкум, ҳамисола одамое ки роя кардем, боше. Салом алайкум, ака. Ва алайкум ассалом. Хуби, тенҷи, акаҷон? Халқи муҳоҷир, ман ҳамин аки Абдуллоро дастгирӣ кунем, боварӣ кунем, одамои хубанд, падару модарашонро раҳмат. Ҳамин қадар муҳоҷирҳоро ҳамин аэропортҳо бисёр кардесем, ёрдам кардесем. Бачаҳо, ҳаматон лайкотонро монем, хурсанд шаванд, лайка ҳама зер кунед. Мисол, ҳамун як раҳа, ки ҳеҷ фоидаам ки нараса, ака, мегам, он тараф растой ка регистрация тай. Ман фикр мекунам, ки ҳамин ҳам охири 100% ай не натури дай. Чера маълуме, ки билета худам гирифтаги. Чанд қа гирифта будем, ака? Даҳум числоро гирифтадум, 18 000. 18 000. Ва чӣ хеле довольный, довольный нести? 100%. Вақте занг мезане, апа ҷавоб метиҳа. Тамошо мекарди? Лайк айрӯи миллион буд. Ҳазор раҳмат барои боварӣ. Ва чӣ гуфтаниям, занг бизанем, хитон санҷиш кунем. Гап нест, ҳастанд одамое, ки мақсад возможности билетгирӣ надоранд, маъюбанд. Мақсад обращаться кунем, иншалло ҳаракат мекунем. Иҷа аэропорта бародароам бисёрай, як бало карда роҳишон мекунем. Мақсад одамое ки натури возможност надоранд. Салому алайкум мардум, подписчикои акай Абдулло, морам Русия подписчикш будем. Боварӣ кардем, акхай то набини 100% бовариш надоштем, гирифтем на ба худо 2 соат шида худмон дами аэропортай максимально дастгирӣ мекунад. Буд нафаре ки бигем регистратсияша гузашт, пасадиш нишда дасташ буд, документ надошт, қапидан оварданша, самолётш парид рафт, документ ки надошт, иҷозатш наодан, саруш наодан. Хай, салом алейкум, ака, ҳазор раҳмат падару модарада ки барои хизмат мекунӣ, хизмати халқ мекунӣ. Худованд ҳама сарбаланд бошед. Ҳамо нав омадем, ҳама тинҷиай мақсад, ягон гап хабар, ягон проверка. Хай ака, ҳар одамда аз чиз мебарад, дар тақдире чизе боша мегӯяд. Некира хай, худованд мардуми ғариб ҳам вақт нигаҳбон боша, кадомои зан надорад, парвардигор худованд зан бигирад, кадомое ки падару модара надида, бирава соғ саломат ҳама вақт зинда. Одамое ки кидат менед мардума, бисёр кидат накунед, бачаҳако бираван занг накунед, ҳамата нигаҳбон боша, падару модар дар ака раҳмат барои дастгирӣ мекунед. Худованд ҳаматон инаме хе кадом мардуми ғариб ҳама каса инам ки дар ин аэропорт ҳаматон хона биред, худованд ҳамата нигаҳбон. Гап нест, акаҷон. Ай ҳама кору борош бохабар мешидам, ҳама вақт насиҳатш мекардам ки бачам коре кун ки дар ҳаққи муҳоҷиро, дар ҳаққи мусофиро хиёнат накунӣ. Ҳами чӣ хеле ки мегӯянд ки ҳамин нуни қоқ бихӯ, вақтат хуш боша, ҳамун насибат мекунад. Неги панҷ панҷара дар даҳад ки дохтӣ, худованд насибат намекунад. Хай намегӣ очадаст? Хай буша? Як то Тоҷикистона духтари ма мешавад. То Тоҷикистона мебарад. Бери пеш дадаш. Дада тайёр кардӣ? Очата чӣ? Хайнем хали бародарону мегзарем, Москва омадем, за выступать кардем, ба ватанам пояс мебарем, иншалло ба лашкара гул мебарем. Салому алайкум, рӯзи саиди ҷумъа ҳаматон муборак. Мана ман платный клиникава омадам, омда рентгендам кардам, доруҳо гирифтам. Раҳмат ҳама барои подписчикои Абдуллоҷон. Ман бо дастгирии шумо 4720 мана поликлиники платныйва омадам бачаеком. Ё бо мо хеле залул аст. Мо фахр мекунем ки ҳама хел марди тоҷик дар мулки мардум дорем. Худованд нигаҳбонтон бошад. Барои мардуми ғариб кадоме ки нестанд, Аллоҳ ҳамаи онҳоро худованд нигаҳдор бошад ва муроди мақсадашон барасад, сиҳат саломат ба ватан, ба пеши падару модар барасанд. Ва одамое ки тамошо мекунанд, илоҷ бошад, сас мекунанд, чӣ мекунанд? Без оснований вы не имеете права меня задержать. Если я был в розыске, то хорошо. Оказали. Вы знаете, да, вы имеете право вести видеосъемку, но в интернет вы не имеете права выкладывать. Выкладываю, потому что налог плачу. Вы знаете, да, об этом, то, что сотрудники полиции вы не имеете права выкладывать. Если бы вы были в гражданской форме, то я... Через 500 метров поверните направо, на мост. Вот сотрудник полиции без оснований меня задержал. Я запрещаю себя снимать. Вы не имеете запрещать. Я имею право себя Вы не запрещать. имеете. Статья 8 знаете? Знаю. А вы знаете, что вы своего разрешения имеете выкладывать? Я имею право. Он амира тамошо мекардам, муштад мекардам, ки ами акарам яки живой амира дидам. Ва ин нафарое ки мебинед, ё рейс клуб дахл мо билетшон гирифтагием ва хостем пурсем, мақсад ҳамё Билетошона гирифтем, ай кадомша арзонтар гирифтем, ай кадомша қимат гирифтем ва чӣ гуфтаниам барои муҳоҷиро, барои мардуми ғариб? Барои муҳоҷиро кадоме ки дар ҳамҷои Худованд нигаҳбонтон бошад, дар ҳаққи мусофирое ки парвоз мекунанд ба ватан дуогӯ бошем. Худованд нигаҳбон, лайка фаромӯш накунед. Бошед. Параллел ҳамин апашкам телефон кард, вазъияти хонаравӣ надошт. Хонаравӣ надошт ва то ҷое тонистем, метонистем амира Душанбе рӯй кунем, лекин майсалое ки маблағ камтар буд. Апашкам дар билети ош гирифтем ки имрӯз соатҳои 3 дар регистратсияш сар мешавад ва соатҳои 7:25 парвоз мекунад. Хелеш дар билети ош гирифтем ва духтарчаш ки загранша гум кардаги будай, возвращенияш иншаллоҳ пага тайёр мешавад. Возвращенияша мегирем ва рӯзи 14 дар билетш мегирем. Омадани набуд. Лайкаш патил қатил. Шпател қатил. Ба ягон таш дастройка лапутка қати кор кунад чи? Лапутка қати бо вообще гап. Лайка бошад. Бошед. Ама касат лайк подписаться сара биҷиқе жилет нагирем бурака Абдулло. Саломат бошед бародаро. Хеле лайк лайк лайк. Маҷбурӣ? Маҷбурӣ лайк. Хизмати боша обращаться аз шӯхи берун қасам хӯрдан ҳами мисол ҷои чӣ нест. Да гапам ҷавоб мекунӣ. Обращаться мекунӣ, корот буд мешава масалан. Барои ҳам як илтимоси ман ҳамчун модар, ҳамчун ба тоҷики бумомаи ҳафта навира ҳами кадом медами медроем ютуб Абдулло Тиҷи неке ку Аллоҳ дар тори сарай мара Абдулло дар бора гап назадам ки ман худм гуфтестам ки ҳами як классака мондан да ку. Ба хотире ки бачаи ҳаққай хостум гап занам, бачаи нағзай, ай ҳама инсона аввалан муомилаи хубш. Фаҳмидӣ бародару азиз, лайка биҷиқе, иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Дастгирии шумо пешравии ҳамин бародара. Рот прямой ами ҷигар Душанбе. Ҷигар. Ҳамош хуб нест охи. Занам прямой хуб. Тол боша прямой хуб. Дигар лайк. Охи ман намефаҳмам охи ки лайк. Лайк моне бо подписаться Бародаро, шама каса лайка моне. Гап нест ака. Як гап дадам, гап задан.